дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат имкониятҳо ҷиҳати сафари сайёҳон ба дилхоҳ манотиқи сайёҳии кишвар фароҳам оварда шуда, ширкатҳои сайёҳӣ низ дар ин баробар кӯшиш мекунанд то шумораи ҳарчи зиёдтари сайёҳони дохилу хориҷиро ба ин минтақаҳо ба сайёҳат бубаранд. барномаи мо ки дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ таҳия мегардад, тасмим гирифтем нашри навбатии барномаи сайёҳии варзиширо дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Амиртур роҳандозӣ намоем. хатсайри навбатии сайёҳати варзишии мо якрӯза буда ба дараи Зимчуруди ноҳияи Варзоб дар назар дошта шудааст. субҳи барвақт пас аз ҷамъ шудани аҳли иштирокдорони хатсайри Зимчуруд нақлиёти мо ба роҳ баромад. аз ин ҷо роҳ ба тарафи чап гашта нақлиёти мо вориди минтақаи истироҳатии Зимчуруд гардид. дар аввали ин минтақа деҳаи ҳамноми Зимчуруд ва якчанд истироҳатгоҳи мавсимӣ мавҷуд аст. дар ин ҷо дар охири деҳаи Зимчуруд нақлиёти мо қарор гирифт ва аҳли иштирокдорон ҷуздону асодастҳои сайёҳӣ гирифта ба сайёҳат омодагӣ мегирифтанд. роҳбароди хатсайр дар аввали роҳ ба иштирокдорон дар бораи таърихи минтақа, мавзеъҳои сайёҳии он ки аксаран зиёратиянд нақл карда, тарзи чӣ гуна гузаштани хатсайрро ба ҳамагон фаҳмонид. дараи Зимчуруд яке аз минтақаҳои сайёҳии ноҳияи Варзоб буда, ҳамасола ба он сайёҳони зиёди дохиливу хориҷӣ ба хотири истироҳату фароғат сафар мекунанд. дараи Зимчуруд аксаран миёни мардуми маҳаллӣ маъруф аст, зеро ҳанӯз то давраи истиқлолият низ Зимчуруд ҳамчун минтақаи истироҳату фароғат шинохта шуда буд ва дорои таърихи тӯлонӣ мебошад. бинандагони азиз, инак пас аз тайин намудани зиёда аз 26 километр дар масири Душанбе Варзоб мо ниҳоят расидем ба минтақаи зебоманзари Зимчуруд. ва инак бошад, аз ҳамин ҷо ма аз хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишии мо оғоз меёбад. меравем. ҳамин тавр сайёҳати варзишии мо аз охири деҳаи Зимчуруд оғоз ёфт. тавре гуфтем, Зимчуруд ки солҳост миёни сокинони ҷумҳурӣ ҳамчун минтақаи истироҳатӣ маъмул мебошад, ин ҷо ба ғайр аз истироҳатгоҳҳо инчунин хонаҳои истироҳатӣ ё худ бӯстонсаройҳоро дидан мумкин аст ки ҳар гоҳ хоҳишмандон метавонанд барои истироҳату фароғат ба ин ҷо биёянд. табиати дараи Зимчуруд бо оби мусаффояш хеле хушоянду дар фасли гармо нисбатан салхинтар аст ки ин барои мо ва ҳамроҳонамон дилписанд буд. роҳи мо пас аз як гардиши минбаъда то рафт ба боло мерафт. дараҷаи душвории хатсайри имрӯзаи сайёҳати варзишии мо аз 10-5-ро ташкил медиҳад ва барои ҳамин ҳам дар он метавонанд наврасон низ иштирок намоянд. воқеан ҳам аз ин дара намои ҷолиб ҳам ба дарёчаи Зимчуруд ва ҳам ба кӯҳҳои атроф кушода мешавад. номи Зимчуруд гирифтани ин деҳа ба он маъност ки дар дараи мазкур чашмаҳо ва дар кӯҳҳояш канданиҳои зиёди фоиданок вуҷуд доранд. Зимчуруд аз ду реша зимч ва руд иборат аст ки маънои оби таркибаш бой аз канданиҳои фоиданок мебошад. аз ин рӯ ҳамроҳонамон кӯшиш мекарданд ки ҳангоми танаффусҳои 5-10 дақиқаина аз роҳгардӣ аз оби ин дарёча нӯш намоянд. дар якчанд ҷо роҳи мо аз болои ин дарёча мегузашт ва метавонистем беҳтарин маконҳои истироҳатбобро тамошо кунем, марминҷони канори роҳ даҳон ширин намоем. ба масофаи 1.5-2 километр дигар роҳ рафта ба болои ин теппаи дара баромадем ки аз болояш манзараҳои диданбоб ба деҳаи Зимчуруд ва дигар деҳаҳои ноҳияи Варзоб кушода мешуд ки басо барои аксгирӣ мувофиқ буд. қисми зиёди нафароне ки моро дар ин сайёҳат ҳамроҳӣ мекунанд тоҷикони муқими дигар кишварҳо ҳастанд.
яке кор мекунад, яке таҳсил, дигаре бошад ҳарчанд оилавӣ кӯчида бошанд ҳам боз инак меҳри ватан дар дил ҷӯш задаю ба аёдати дӯстону наздикон ба Тоҷикистон баргаштааст. дар саёҳат моро 2 нафар меҳмонон аз Фаронса ва Англия ҳамроҳӣ мекунанд, ки яке ба хотири саёҳат ва дигаре бошад бо тақозои касби забоншиносӣ ва омӯзиши забони тоҷикӣ ба кишвари мо омадааст ва инак 3 сол аст, ки дар Тоҷикистон кору зиндагӣ дорад. баъзе аз қисматҳои саёҳати мо бо суҳбат миёни ҳамдигар мегузашт ва ҳамсуҳбати мо бошад дар ин гуна мавридҳо марди англис буд, ки худро бо номи тоҷикӣ Теймур муаррифӣ кард. من از انگلستان هستم. من در دوشنبه زندگی میکنم. من در 3 سال در آنجا هستم. کار میکنم، زبانشناس هستم. امروز من روزی حالی داشتم، برای همین قرار گرفتم با تور امیتور. این یکم توری امیتور که من اشتراک کردم. من به وضعب یک چند بار آمدم، لیکن این یکم بار به زمچرود. وقتی که آب و هوا خوب هست، تابستان هست، این امکانیتی بسیار خوب برای راه گشتن، برای آمدن، کوه ها رفتن، تماشا کردن. یکم بار که آمدم به تاجیکستان، من با اسفره بعد خوجند بعد آمدم به دوشنبه. لیکن وقتی که در اینجا زندگی کردم، من هم در وادی یگناب بودم، در ریگا بودم، در اسکندرکول بودم، در طرف ایالی بودم. این بسیار خوب است. من حسن که ترپینگ هست، راه هست، چون که افسوس در تاجیکستان بسیار جایها زیبا هستند، لیکن راه نیست یا این بسیار پیشرفت نیست برای راه گشتن. لیکن در اینجا این خوب بود که از راه یک ترپینگ بود تا اینجا. خداها حتما بسیار سال در اینجا میستم. این انک نیست. ممکن من به انگلیس میروم برای یک سیزن، لیکن در تاجیکستان کار هست، دوستان دارم، همه چیز. من دوست می‌دارم آسیا میانه. من علیه 8 سال در آسیا میانه زندگی میکنم، برای همین. дар ин ҷо мо танаффуси калон карда ним соат атрофи роҳбалади хатсайр ҷамъ шуда дар бораи дигар маконҳои ҷолиби ноҳияи Варзоб маълумот гирифтем. инак роҳи мо чанде дигар идома ёфта, пас аз маротибаи дигар гузаштан аз болои дарёчаи Зимчоруд, хатсайри мо қарор гирифт. бо роҳбарии роҳбалад ин мавзеъро мо барои истгоҳи асосии худ интихоб кардем. дар ин ҷо дарахтони зиёди чормағз қомат афрохта буданд. бинагони азиз, инак пас аз тай намудани зиёда аз 4 километр бо роҳҳои ноҳамвори кӯҳи ниҳоят расидем ба нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишӣ ва ин ҷо роҳбалад ба мо тавсия доданд, ки маҳз ҳамин ҷоро барои каме истироҳат кардан интихоб кунем ва ин ҷо аллакай ҳамроҳонамон барои истироҳат ҷои худро тайёр карда истоданд. хоҳишмандон метавонанд, ки боз саёҳати худро ба масофаи 1 километри дигар то шаршараи Зимчоруд идома диҳанд. бинандагони азиз, барномаи мо ҳанӯз ба анҷом нарасидааст. моро ҳамроҳ бошед. хӯроки нисфрӯзиро мо дар назди ҳамин дарёчаи хурӯшони Зимчоруд тановул кардем. суҳбати мо хеле дар доманаи табиати дараи Зимчоруд давом кард ва пас он барои тамошои дигар қисматҳои тамошобоби дара аҳли хатсайр саёҳати худро боз ба болотар идома додем.
ба ҳангоми роҳ рафтан пешрӯямон якчанд шашраҳои хурд намудор мешуданд. яке аз ҷолибиятҳои сайёҳии ин минтақа барои дӯстдорону шавқмандони шиноварӣ маҳз дарёчаи Зимчуруд аст ки оби хеле поку мусаффо ва хунукаш ҳар касро барои шиноварӣ дар фасли гармои тобистон моил месозад. роҳи мо то охири дараи Зимчуруд ба масофаи қариб 2 километр дигар идома ёфт ки дар ҷараёнаш имкон пайдо кардем то аз тамошои дигар манзараҳои табиати нотакрору дилфириби ин дара ҳаловат барем. ба ҳангоми бозгашт қисме аз ҳамроҳон аз болои дарёи Зимчуруд гузашта ба шиноварӣ машғул шуданд. воқеан ҳам дараи Зимчуруд ҳарчанд нисбатан танг ҳам бошад, дохилаш хеле салқин, сарсабз ва зебост. ба ҳангоми бозгашт дар истгоҳи авваламон каме дигар истироҳат карда аз дарёча об гирифта чой ҷӯшонидем ва суҳбат боз то чанд минути дигар гарм сурат гирифт. олами зериёбии дарёи Зимчуруд бошад бо оби софу нилгун, майсаҳо ва моҳиҳои сершумораш васф ношуданист. имрӯз мо сафари худро ба яке аз дарраҳои зеботарини Тоҷикистон, минтақаи Варзоб, Зимчуруд ҳозир шудем. Зимчуруд яке аз дарраҳои кӯҳнатарин, зеботарини мамлакат ба ҳисоб меравад. ҳамроҳи мо шаҳрвандони хориҷиянд, шаҳрвандони худи минтақаи Тоҷикистон ҳам ҳузур доранд. дар баландии 1500 метр ҷойгир ҳастем. дар ин дарраи Зимчуруд бениҳоят дарахтҳои чормағз бисёр аст. раҳмат ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки ба мо ин қадар шароит муҳайё карданд ки мо имрӯз метавонем озодона дар тамоми дарраҳои минтақаҳои Тоҷикистон, на фақат Варзоб, дарраҳои Ромид, кӯҳҳои Помир, минтақаҳои Ховалингу, Балҷивону, Суғд саёҳат кунем. алишер чанд соли охир аст ки дар Кореяи Ҷанубӣ кору фаъолият дорад. дар рафти хатсар аз зебоиҳои ин гӯшаи табиати Тоҷикистон ба ҳайрат омада таъссуроташро чунин баён дошт. ман Алишер аз Душанбе ҳастам. хеле хурсандам ки имрӯз имкон дорам то андешаҳои худро дар бораи аҳамияти сайёҳати дохилӣ ва таъссуротамро оид ба сайёҳати имрӯза баён мекунам. ҳар соле ки ман дар вақти рухсатии меҳнатӣ ба Тоҷикистон меоям, кӯшиш мекунам то аз зеботарин маконҳои тамошобоби ватан дидан кунам. фикр мекунам сайёҳати дохилӣ на камтар аз оне ки хориҷиҳо ба кишвари мо меоянд аҳамият дорад, зеро мисли ман тоҷикони муқими дигар кишварҳо кам нестанд ва аз ҳама беҳтар мо тоҷикон метавонем ватани худро ҳамчун як кишвари сайёҳӣ ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. ман зиёда аз 16 сол боз дар хориҷа зиндагӣ дорам, лек ҳар сол ба Тоҷикистон меоям, чун барои ман алоқа доштан ба меҳан ва дӯстону пайвандонам хеле муҳим аст. ҳарчанд ман дар тӯли ҳаётам ба зиёда аз 60 давлати дунё сафар карда бошам ҳам, ҳамоно Тоҷикистон барои ман ягона аст ва наметавонам табиати дилфиребашро ба ягон давлат муқоиса кард. сол то сол тавре мушоҳида мекунам, мо дар соҳаи сайёҳӣ ба хеле пешравиҳо ноил гардидаем. шароит барои омаду рафти сайёҳон ва хизматрасонии сайёҳӣ хуб роҳандозӣ шудааст. ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ чуноне ки аз хизматрасониашон истифода мебарем ба монанди Амиртур хеле зиёд шудаанд ва ҳар кас метавонад мувофиқи талаб ба дилхоҳ хатсайри интихобшуда сайёҳат кунад. дар солҳои соҳиби истиқлолӣ ҳукумат ба ин соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда истодааст ва аллакай бисёр корҳо дар ин самт ба анҷом
расидаанд. ҳатто махсус соле низ ба ин соҳа бахшида шуда буд. ҳоло лозим аст ки барои боз ҳам рушди сайёҳӣ инфраструктури хуби хизматрасон таъсис диҳем ва албатта маконҳои ҷолиби ватанамонро барои ҷалби сайёҳон таблиғ намоем. Продолжать привлекать иностранных туристов. Это тоже очень важно. амина 3 сол аст ки дар шаҳри алматои ҷумҳурии қазоқистон дар риштаи тиб таҳсил дорад ва ҳоло дар таътил ба ватан омада мехоҳад бо тамошои минтақаҳои сайёҳатбоби тоҷикистон таътили худро хушу хотирмон гузаронад. Меня зовут Амина, я таджичка и на каникулах приехала из Алматы. Номи ман Амина, ман аз шаҳри Душанбе ҳастам ва 3 соли охир дар шаҳри Алмато таҳсил дорам. ҳоло бошад дар таътили тобистона ман ба ватан омадам ва қарор додам то ба маконҳои зебое ки то ба ҳол дар Тоҷикистон надидам сафар кунам. ҳоло тавассути яке аз хатсайрҳои сайёҳӣ ба минтақаи Зимчуруд омадам. ҳамааш ба ман ин ҷо ҷолиб буд, зеро дар баробари баҳра бурдан аз табиат роҳбалад инчунин ба мо дар бораи таърихи минтақа ва баъзе маконҳои тамошобоби он маълумот дод ки ман инро намедонистам. ҳамроҳонамон дар хатсайр хеле инсонҳои хушсӯҳбат ва некхоҳ ҳастанд. ба ман ин минтақа хеле писанд омад. Мне здесь нравится. воқеан ҳам тоҷикистон дорои беҳтарин манзараҳои ҳанӯз ҳам кашфношуда мебошад ва зарур аст дар ин росто аввалан онҳоро худ омӯзем ва пасон барои сайёҳон ва меҳмонони хориҷӣ ба таври шоиста муаррифӣ намоем. ҳамин тавр пас аз каме дигар истироҳату фароғат дар дараи Зимчуруд аҳли хатсайр дар пасманзари он аксҳои хотиравӣ гирифта бо як ҷаҳон таассуроти хубу хотирмон баргаштем. биёндагони азиз, умедворем ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба дараи Зимчуруди ноҳияи Барзоб таассуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатӣ барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.